ассалому алейкум бародаро, хоҳаро, модаро, ба он нафароне ки ба мо беморон заҳмат барои мо берумонон заҳмат мекашанд, кӯмак мекунанд, дастгирӣ мекунанд, дуогӯ ҳастанд, гуфтанӣ ҳастанд ки худованди бузург ҳама вақт дар пушти паноҳаш нигоҳ дорад. ва имрӯз ки бо дастгирии шумо як сол пас ман мубориза бурда истам ба бемории онкологӣ, аввал худованди бузург худаш ва баъд онҳое ки имрӯз бо маро дастгирӣ мекунанд, кӯмак мекунанд, дуогӯ ҳастанд, дар бари ман ҳастанд, ба ҳар яки онҳо саломатихоҳонам. ва имрӯз ман гирифтори бемории тромбоз ки бо рагу пайванд вобастагӣ дорад гирифтор ҳастам ва ба кӯмаки шумо, ба ёрдами шумо, ба дастгирии шумо, ба дуои ҳар яки шумо муҳтоҷ ҳастам. 54 69 38 00 73 13 70 27. خداوند نگهبانتون باشد.